Салом дӯстон, шумо дар канали Всё про всё қарор доред. Ба видео лайк мон, ба канал обуна шав, зангулоро пахш кун ва агар мушкил набошад, видеоро поделитсия кун, то ин ки дигар нафарҳо низ аз ин суханҳои гуфтаи мо баҳравар шаванд. Чунон ки дар видеои гузашта ба шумо ваъда карда будам, қиссаи яке аз шумоёнро ба дигарон нақл мекунам. Ва мутаассифона видеои пештараи мо бо сабабҳои номаълум аз YouTube тоза карда шуд. Лек ҳамин тавр як бародар низ тавонист қиссаи худро ба мо расонад. Лек ин қисса дар бораи худаш не, дар бораи як бародараш аст ки аллакай ин дунёро падруд гуфтааст. ҳангоме ки ман худ ин қиссаро хондам, ин хеле таъсирбахш буд ва даҳшатнок низ ҳаст. Барои ҳамин хостам ин қиссаро пешниҳоди шумоён кунам ва ба шумо бигӯям, коре ки ин бародарамон кардааст, ҳаргиз такрор накунед. Ва ҳамин тавр ба қисса мегузарем. Ин бародарамон қиссаи як дӯсташро ба ман равон кард ва гуфт, инро хон ва баъдан ба каналат видео карда пешниҳоди дигарон намо. ҳамин тавр он бародарамон ба курси якум дар донишгоҳ дохил шуд. ҳамин тавр дар курси якум як духтарро бениҳоят дӯст дошт. ҳар рӯз ба назди ӯ мерафт, ба ӯ ҳар хел гапҳо мегуфт. соли аввал баро осон набуд, бигӯяд дӯстат дорам ё ин ки дигарро. дар соли дуюм, яъне дуюм курсияш, баро гуфт дӯстат медорам, лек он духтар рад кард, гуфт ман дигар писарро дӯст медорам, аллакай ӯ бо ман аст, дар никоҳи якдигар ҳам набошем, лек маро ба мисли як ҳамсараш нигоҳубин мекунад. масалан дар донишгоҳ барои ман шуда бо дигар писарҳо ҷанг низ кардааст. ҳамин тавр ин бародарамон низ роҳро давом додан мегирад. соли сеюм, яъне дар сеюм курсияш, ногаҳон ба он духтару ба он писар рӯбарӯ мешавад. ба онҳо мегӯяд, шумо ё ҷудо мешавед ё ин ки ба қатл мерасед, яъне ман худ шуморо ҷудо менамоям. духтар гуфт, ин корро накун, ба ту чӣ лозим? ман худ ин писарро дӯст медорам ва туро тамоман аҳамият ҳам нахоҳам дод. ҳангоме ки ин бародарамон ин суханро мефаҳмад, ба ғазаб меояд. кордро гирифта аввалин шуда ба дӯстдоштаи он духтар ҳамла мекунад. бо кордро зада захмдор мекунад ва ба қатл мерасонад. баъдан ба духтар мегӯяд, ё аз они ман мешавӣ ё ин ки мемирӣ. духтар бошад хомӯш меистад. ин бародар бо корд бар ӯ низ ҳамла мекунад, ӯро низ ба қатл мерасонад. баъдан кордро ба дили худаш мезанад. ҳамин тавр се нафар ба қатл мерасанд. бародарон, коре ки ин бародарамон кард, ҳаргиз такрор накунед. ҳамаатон хуб медонед, худкушӣ кардан ҳаром аст ва мақсади мо ин аст ки ба ҳамаи шумоён расонем, то ин ки корҳои бадро, яъне ба монанди ҳамин корро ҳаргиз анҷом надиҳед. шояд нафареро дӯст доштӣ, лек ӯ ба ту аҳамият надод. ғамгин машав. қонуни дунё ин худ ҳамин аст. шояд дар насибат набошад ва шояд ягон сабабе дошта бошад. ташаккур барои дастгириятон. ташаккур барои диққататон. ба видео лайк мон
бародар, ба канали мо обуна шав. дар зери комментария навис, ҳатман ба ту ҷавоб медиҳам ва қиссаи худро баъдан ба монанди ҳамин қиссаи бародарамон гӯш хоҳӣ кард. ташаккур барои диққататон.